дуруд ҳамзабонони азиз, имрӯз як китоб дорам ки номаш ғиёсулуғот аст. Яъне луғоти ғиёс. Ғиёс як инсоне буд дар Ҳиндустон 200 сол пеш тахминан ба дунё омадааст, ки ин китобро яъне ғиёсулуғот, луғоти ғиёсуддин ном наҳодааст. Ва дар ин ҷо 200 сол пеш ки на Тоҷикистон вуҷуд дошт, на миллати тоҷик он қадар худам мегуфтанд ки ҳар кас масалан самарқандӣ худша самарқандӣ мегуфту, бухороию тоҷик он қадар намегуфтанд, вале вай дар ин ҷо вожаи тоҷикро чӣ мегӯяд? Тоҷик арабзода ки дар аҷам калон шавад ва бисёртари эшон савдогар бошанд. Яъне тоҷик арабзодаҳое ки дар ҳудуди Форс, Хоросон, Самарқанд, Бухоро ба дунё меоянд. Ва боз дар дигар ҷойгah гуфтааст ки ва номи вилоят ва тоифае ки ғайри арабӣ бошад. Номи вилоят ва тоифае ва дар луғоти туркӣ ба маънои аҳли Форс навишта шудааст. Яъне туркзабонҳо тамоми тоҷиконро, тамоми мардуми форсзабонро тоҷик мегуфтанд.